ҳаводорони чечении футбол ситораи мунтахаби футболи Миср Муҳаммад Салоҳро рӯҳбаланд карданд. 15 июн Муҳаммад Салоҳ 26 сола шуд. ӯ дар бозии Миср бар муқобили Уругвай ки дирӯз дар шаҳри Екатеринбург баргузор шуд, иштирок накард. дар ин қувозмоӣ Миср бо ҳисоби 1-0 аз Уругвай шикаст хӯрд. вале аснои бозгашт дар меҳмонсарои шаҳри Грозний Муҳаммад Салоҳро торти 100 килограмма ва кафши тиллоие дар рӯи он мунтазир буд. мунтахаби Миср 19 июн дар шаҳри Санкт-Петербург бо мизбони ҷоми ҷаҳонии соли 2018 мунтахаби Русия рӯбарӯ мешавад. эҳтимол дар ин бозӣ Муҳаммад Салоҳ иштирок кунад.